Замини хонаро гул-гул бикорум, ба рӯҳат, очаҷон, чашми тизорум. Шумо, Саидҷон, хай ки овози беҳтарин, овози нағз дорем. Овози хаста набошад, Саидҷон, дӯсти азиз, бовар кун, ака Раим. Ҳамроҳи, мисол, мухлисон дар Бо дастгири, албатта, шумо, мухлисон. Агар шумо бихоҳед, он қадар даромади калон дора, ба зиндагишон ҳилла мерасад. Ҳофизӣ мекардам, шеър тайёр мекардам, менависидам барои шеър. Раҳим Продакшн. Салом алейкум, дӯстон, ҳаводорони канали Раҳим Продакшн, канали Қош ТВ, сара 9058, Зара Алгул. Айни ҳол мо дар сабти барномаҳои нав қарор дорем дар ноҳияи Кангирти Бостонӣ. Дараи Бурма. Дараи Бурма, дар хонаи бародари азиз Шералии Давлат. Ва ин ҷо мо ҳамроҳи дӯстон ҳузур доштем ва ногаҳона як дӯст, як рафиқ, як бародари наздики Шералӣ дар барномаи мо ширкат варзид, ки бениҳоят овози ширин дошта. Ман фикр мекунам, ки аксарияти ҳофизо, ба иззати нафси ягон кас намерасем, ман фикр мекунам, аксариятиш чунин зинда сароидан наметавонад ва дар барномаи мо ҳузур дорад. Номи шумо? Саидҷони Маҳмараҷаб. Ина, Саидҷони Маҳмараҷаб. Ай киҷо мешавӣ? Ай Кангирта. Кангурти. Чӣ кораи? Чӣ кораи? Соҳибкор. Соҳибкора. Хайна, дӯстони азиз, як суруди ғарибӣ, як суруди модар ба мову шумо тӯҳфа мекунад акай Саидҷон. Рафтем ба кулли ғарибачагоне, ки ин лаҳза моро тамошо доранд. Ва, дӯстон азиз, пеш аз суруд сар кардан, агар хоҳиши дили шумо бошад, мо мехоҳем, ки ҳамин бародари азиза ба шаҳри Душанбе барем. Барномаҳои нав, мисли талант дар кӯчае, ки акай Наимҷон дорад, ва дигар барнома, ҳамин хеле як барнома тартиб диҳем ҳамроҳи Қош, апай Сайёра, апай Зара, Шералӣ ва Нарғулбетмен. Ҳамроҳи ҳамиё як барнома ташкил кунем, ҳар рӯза барномаро тамошо кунем бо овози зиндаи акай Саидҷон. Рафтем, суруди модар. Замини хонаро гул-гул бикорум, ба рӯҳат, очаҷон, чашми тизорум, баро ҳарфу бади ёди ту дорум, ба пеши пои ту сар мегузорум, баро ҳарфу бади ёди ту дорум, ба пеши пои ту сар мегузорум. Эй файзи хона, зеби замона, худо мегу, мара бе ту намона. Эй ҷони ҷонам, эй очаҷонам, худо мегу, мара бе ту намона. Ба ман гуфтӣ, наё новақт ба хона, ба пешат мекардам сату баҳона. Фидои қалби зебои ту мешам, ки болози замину осмона. Фидои қалби зебои ту мешам, ки болози замину осмона. Эй файзи хона, зеби замона, худо мегу, мара бе ту намона. Эй ҷони ҷонам, эй очаҷонам, худо мегу, мара бе ту намона. Гузашт умрам бас аз хору зорӣ, очаҷонум, хабар дорӣ, надорӣ? Зи дуриҳот бароят менависам, бароят мекунам аз худо зорӣ. Зи дуриҳот бароят менависам, бароят мекунам аз худо зорӣ. Эй файзи хона, зеби замона, Худо мегу мара бе ту намона. Эй ҷони ҷонам, эй оча ҷонам, Худо мегу мара бе ту намона. Эй файзи хона, зеби замона, Худо мегу мара бе ту намона. Хаста набошад, Саидҷон, дӯсти азиз. Бовар кун, акай Раҳим беҳтарин садову беҳтарин овоз дорад. Ман мехоҳам як чиза аз номи аҳли гурӯҳ ба мардум расонам, ба тамошобино. Ҳамаи мо аз даруни хока, аз даруни кӯча ба санъат роҳ ёфтем. Оҳиста оҳиста дастгирии мухлис моро рӯҳбаланд кард. Мо дар ҳамин ҷода қомат мо рост шид. Ҳамин бародар овози худодод дорад, лекин афсӯс, афсӯс, сад афсӯс, ки мақсад то ҳамин рӯз ягон кас дастгирӣ кардан натониста, ҳамин одама дастгирӣ накард, гарчанде ки зиёд ҷойҳо рафтай. Лекин мо хостем, ҳамин Шералиҷон сабаб шуд, акай Раҳимҷон хоҳиш кардан ва хостанд, ки ҳамин одама бо дастгирӣ, албатта, шумо мухлисон, агар шумо бихоҳед, дастгирӣ кунед, мо як сабаби хурдакак шавем, ҳамин бародара вориди санъат кунему як даҳанмонша биёва, зиндагишам пеш бара. Албатта, ки шумо савоб мегирен. Санъати тоҷик амхи бо дастгири шумо бо пештар мерава. Акай Раҳимҷон бо бародаро фикру хичоно мегӯянд. Аз шумо ман ҳамчун як ҳунарманд хоҳиш мекунам, имконият боша, ин бародара дастгирӣ кунед. Кани ки розияй, мо ҳамира Душанбе мебарем. Акай Раҳим иншоалло клипша худаш ба калаш мегирад. Албатта, ҳамаш ҳамин, фақат шумо дастгирӣ кунед. Бо ҳамчунин барномае мекунем, ки ҳамроҳи, мисол, мухлисон дар, мисол, боғҳо бошад, дар ҷойҳое ки истироҳатгоҳанд, мерем. Барномаи ранги талант дар кӯча, ҳам хел барномаҳое ки ҳастанд, бо як барнома, як номи нав мемонем ҳамроҳи ҳамин аҳли гурӯҳ, ки ҳар як барномада ҳар як каси, мисол, баранда мешавад, бо банҷа як шӯхӣ, як ҳазл, мисол, як чиз иловаш мекунем. Ҳамин хел як барнома ташкил мекунем. Мақсад ира тоқане бо ҳамин хел нафарҳо бошад, дар комментария нависем, мисол, мо ҳамаро дастгирӣ мекунем ва дар барнома таклиф мекунем, даъват мекунем. Чӣ гуфтани, апай Соираҷон, ягон чӣ гуфтани? Апай Зара, ягон чӣ гуфтани? Шармад, ягон сухан боша? Шумо, ҷон, хай ки овози беҳтарин, овози нағз дорем. Мо да овози ширин суруди модар сароидем бениҳоят. Мо ҳам дар пушти шумо, чизе ай дастмон омадагира ёрдамат мекунем. Бале, дар ҳамин роҳи саҳнат чӣ қадр завқи зиёд доред, на? Ман дар гудаким синфи ҳафт будам, ҳофизӣ мекардам, дар хона ҳофизӣ мекардам, шеър тайёр мекардам, менависидам. Барои шеърҳои ҳамин ҳофизҳоро ман чӣ мекардам, да, тайёр мекардам, эҷод мекардам. Бисёртар акира мехонӣ? Бисёртар акай Рӯзбека мехонам. Ягон шеъри акай Рӯзбека иҷозата бошад. Ҳатман баъди ин барнома, баъди барнома дигар чизота ягон чизшо наметавем. Фақат мебинем, ки мухлисо чӣ хел қабул мекунанд ва кадом суруда мехоҳанд дар бораи ғарибияи модарай, барои клипаш, барои ки як якбора чеҳрара хеле нишон тем, шояд дар дили мардум дилгириф шава. Касоне комментария бинависам, мисол, просмотр, дастгирӣ ҳамира як якбора мо клипш мекунем. Дӯстони азиз, ҳатман беҳтарин клип ба хоҳиши дили мухлисо. Иҷозат боша, ягон байди ошиқӣ бихонам? Ҳатман, баъди анаи барнома. Ин камкам ҳада камерара якум борида мега, як якбора бихонам, ки ман тез тез кор дорам. Нисбат намекунам. Мегӯм, ки иҷоза, мо камтар корш дорем, байни ҳар ду мо бачаҳо. Шугани қабидагӣ айша. Ногуфта шӯхӣ мекунем, дӯстои азиз. Бародари мо Сайҷон камтар аз ҷиҳати рӯзғор низ камтарак танқисӣ доранд. Дар ҳамин ноҳия камтарак соҳибкорӣ, яъне ки тиҷорати дискфурӯшӣ даст мезанад, ки он қадар на он қадар даромади калон дорад, ба зиндагишон ҳилла мерасад. Иншолло, дастгирии шумо боша, ҳамин бародар дар зиндагӣ роҳи хича бо дурусттар меёбад, соҳиби ядандон ҳалол мешавад, савоб барои шумо. Худо нигаҳбон, дӯстони азиз, то дастгирии шумо барнома клип кардани ҳамин Саидҷон. Худо нигаҳбон. Салом, дӯстони гиромӣ ва ҳаводорони канали Раҳим Продакшн, ва салом ба кулли мардуми ғариб, ки ин лаҳза моро тамошо карда истодаанд, ва ба ҳамаи шумо дар соли нави мелодӣ 2020, ки соли муш аст, ба ҳамаи шумо бурдбориҳо ва тамоми хушҳои зиндагиро орзумандам. Бигзор ҳар як муҳоҷири тоҷик, ҳар як фарзанди тоҷике, ки аз ватан дур аст, ба ватан боз дар соли 2020 баргардад. Ва, дӯстони азиз, ҳаминро гуфтаниам, ки сомонаи нави мо бо номи Раҳим Про кушода шуд. Шумо метавонед, ки ин сомонаи дуюми мо ҳаст, шумо метавонед дар ин сомона тамоми намуди навгорниҳо ва рафтҳои наворҳои клип, саҳнача ва клипу консертҳои соли 2020-ро метавонед, ки аз ҳамин сомонаи Раҳим Про ва сомонаи Раҳим Продакшн, бо забони англисӣ мезанед, мебурояд, ҳамин ду сомона тамошо кунед ва ҳаловат баред. Дӯстони азиз, бо шумо ҳастем ва дастгирии шумо пешравии мост. Худо нигаҳбон, саломат бошед.